салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. имрӯз берун ҳами хел барф зада истодааст ки ва мо бошад ҳамроҳ пухту паз мекунем. аниқтараш ки мантуи кадугин тайёр мекунем. ҳозир вақти каду, мағозада пури каду, мехоҳӣ каду хари ягон чи тайёр кунӣ бо каду. ва манту бо каду тайёр мекунем, гӯштро эконом мекунем. хуб сар мекунем акнун. дар аввал хамири кадуро тайёр мекунем. дар инҷо ман каме орд гирифтам ва дар инҷо бошад 400 мл об ҳаст. ба 400 мл об як дуна тухм меандозем ва каме намак мепошем. хуб омехта мекунем ки то ки намакаш об шавад. акнун маҳсулоте ки тайёр кардем кам кам меандозему хамирро тайёр мекунем. хамирро тайёр кардем, ана ҳамин хел каме сахт мешавад хамири мо ва акнун хамирро ба зволаҳо тақсим мекунем. ва акнун мегузарем ба тайёр кардани маҳсулоти дохилии манту. маҳсулот барои мо лозим аст пиёз, мурч, намак ва ҳатман каду. ман аллакай кадуро тоза карда аз турбтарошак гузарондам. очаи ман ҳама вақт барои манту, самбуса ҳамин хел мекарданд, аз турбтарошак мегузаронданд ва ман низ ҳозир ҳамин хел мекунам. боз бисёриҳо мегӯянд ки майда кунед ҳам, яъне реза кунед ҳам хуб мешавад. ман бошад ҳамин хел аз турбтарошак гузарондам. боз ба худи шумо чӣ хеле ки маъқул бошад метавонед ҳамон хел майда кунед. хуб акнун пиёзҳоро майда мекунем. пиёзро низ майда кардем. акнун каду меандозем. дар инҷо аз ҳадди бад бисёр ҳаст, барои ҳамин ман камеашро меандозаму бас аст. намакро мепошем. ва мурч мепошем. равғанро низ фаромӯш намекунем. каме равған меандозем, равғани оддӣ. ва акнун ҳамашро хуб омехта мекунем. ана ҳамин хел омехта кардем. ҳамаи маҳсулотҳоро тайёр кардем. акнун мегузарем ба тунук кардани зувола ва печондани манту. тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел ҳамаи зуволаҳоро тунук карда майда кардем ва акнун маҳсулоте ки тайёр кардем ба зуволачаҳо мегузорем. акнун бошад мантуҳоро мепечонем.
ана ҳамин хел шуданд. тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел мантуҳоро печондем ва акнун ман ба мултиварка мегузорам. Шумо агар мантупазак дошта бошед боз ҳам хуб. Дар муддати 30 дақиқа тайёр мешаванд. 30-40 дақиқа. Агар ки дар мантупазак тайёр кунед, дар муддати 40 дақиқа тайёр мешавад. тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел ман ҳамаи мантуҳоро печондам. агар ки мантуҳои шумо зиёдтӣ кунад, метавонед ки ҳамин хел дар ягон паднос чинда, баъд болояш салафан карда метавонед ба яхдон, яъне маразилик монед, ҳеҷ кор намекунад. мантуи кадугиро низ дар яхдон мондан мумкин ҳаст. ҳозир ман ҳамин хел мекунам, барои он ки мултиваркада ман кам монда тайёр мекунам, то ки ино масалан 40 дақиқа истода безеб нашаванд. болоша бо салафан мепечонаму яхдонда мемонам. тамошобинони гиромӣ, мантуҳои мо низ тайёр шуданд. шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. ба ҳамаи шумо иштиҳои таом хайр. то дидори оянда дар паноҳи худо бошед.